варзишгоҳи марказии ҷамоати деҳоти исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имрӯз бо ҳузури густурдаи сокинон ва иштирокчиёни ҷамъомади таълимии омодагӣ ба мудофиаи ҳудудӣ ба як макони пуршукӯҳи идона табдил ёфта буд. онҳо сарҷам буданд то ки садоқат ва омодагии худро ба хизмати халқу ватан нишон диҳанд. воқеан масъалаи омодагии шаҳрвандон ба мудофиаи ватан дар меҳвари таваҷҷӯҳи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошта. дар доираи нақшачорабиниҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон он пайваста мавриди санҷишу омӯзиш қарор мегирад. дар ҷараёни чорабинӣ сатҳи омодагии ҳайати шахсии шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта, инчунин иҷрои чорабиниҳои пешбинигардидаи омодагии сафарбарӣ ва мудофиаи ҳудудӣ аз ҷониби роҳбарияти студи генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мавриди санҷиш қарор гирифт. масъулини роҳбарикунандаи ин ҷамъомади амалии таълимӣ дар назди иштирокчиён изҳор доштанд ки дар остонаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҳкими иқтидори мудофиавии кишвар, баландбардоштани омодагии шаҳрвандон ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ аз вазифаҳои муҳими давлатӣ ба шумор меравад. қайд карда шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳамкорӣ бо комиссарияти ҳарбӣ ва дигар мақомоти дахлдор барои иҷрои босифати вазифаҳои вобаста ба омодагии сафарбарӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ намуда, ҳайати захираҳои сафарбарии ноҳия ҳамеша барои ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва таъмини амнияти кишвар омода мебошанд.